Ассалому алайкум, бачаҳако, созед, хубе, тинҷед, коротон соза, настиронатон хуба? Хай, дидем, хеле дастгирӣ кардед, беҳтарин. Хай, шумо яхе дастгирӣ кардан бигиред, ай шумо дастгирӣ, ай мо пешравӣ. Мо инҷо шиштем ози кати акай Шнапс. Хай, чӣ мегӯянд, чи батлер? Репер, батлер, нигер, андер. Нигер, да? Шумо ака. Гап нест. Мо ози инҷо шиштем да обводный канал 131, плов 24 соата. Авқота худи чӣ хебда, ака? Бовар ки хума дар то. Бия, чӯд брезам. Гап нест, брезам. Чӯд брезам, меҳмон даид. Плов 24 дар Тоҷикистон. Нами лагман, нами чихела оши шашлико. Если чо, дар Питер бачаҳо бошанд, биёянд, бидроянд. Ман бачаҳо хати меом иҷа. Просто атмосфераш дига, худ дидаси чихела. Хай, нигоҳ. Радуши. Баҳор хайон чихела. Коро чихела, настроение соза? Шукрона Алло. Гирифтам, гуфтам, чихела погода Питер, гуфти, камта дуруғча. Ака, ҳозир чӣ хешид? Ана дуруғчияе, бо красивия охи. Хай, бо ирз гаштем, а тамошо карда иҷи. Ана те дер шав мешава, оли наид меган ку чихела шав рӯз рӯзай. Хеле гарензо меша. Нашуд, бисёр менависон. Хай, мо да ҳами барори кор кор мекунем, бисёр оператор кор мекунем, мақсад, бисёрш менависанд: батл кай мебро, батл чӣ хелаш нашуд? Темаи батл дар таво ҳастае, ки ба фикрам хита менависам. Хел батл чӣ хел гузашт? Батл, ростиш, барои ма бугӯй, барои ман нағз гузашт. Чӣ хеле буд набуд, соз гузашт, барое ки аудитория ҳамунҷа буд, одамое ки омадан, ай ман розӣ буданд аксарияташ. Хай, мумкин кадомеш дилшикаста бошад, ки ягон чи ман одафтаним родной ум, ба я батл дунё ба охир намерасам. Ман дар Тоҷикистон бисёр батл кардагим. Ман як батлоеро кардагим, ки мақсад, даже соперник омадагӣ нестай, мо баромад кардагим. Амира ҳози ай нуқтаи назар нигоҳ мекунем, ҳамун шайхи доди худо, вақте соперник нестай ку, бояд набурои батл кунӣ, не ки ҳамун одам дар мақсад каналш да ки дар кор буд, корш дар кор буд, вай фикр намекард, ки репи тоҷикӣ чӣ хеле мешава, ки чӣ шидестай. Главное, ки ду кас лалала кунам, вай корша бина. Вай бизнесмен, вай дунёро ҳам хедид. Анакид ман барои чӣ батл хе гузашт, ман айта гирифтам шаки, ман бисёр батл дидагиам, бисёр батл рафтагиам. Мо 17 нафар будем қариб, ҳар як таю батл мекард, мебрид, бой медод. Лично ман дар баршунем, ягон бор ягон ча нафтам, мебахшен, ҳам хеле гап мезананд, меган, грубо говоря, ами Беҳрӯз барон ягон ча гуфт, ту гузонди ё ягон чи, ки мара на баъди батли нави гай Дубай занг зада буд. Ман сад гуфт, ман миём, исус корбор мебинем. Хай, ҳамун хе дига гум шидам, ҳеч алоқа дар набаромад. Но дело в том, что ман бисёр батл дидагим, родной, и барои ман зур буд. Народ омад, халқ омад, халқ кайфша гирифт. Як чизак дар норозиян, ки мақсад, типа ман фристайл бисёр задам. Ман ҳозир сабабша даже гуфтам метавонам. Анако сабабшам. Гап дуруст, иҷа темаи барон рафт. Ҳозир кати барон чӣ хеле, мақсад, Дубай омад, занг назад, мегӯй, ҳозир кати барон чӣ? Медони, ин ҳами мебини, открыто ин ҳами чо кард, ин ҳози Ҷамол нигоҳ ки, ма ту дружин мекунем, коромона пеш мебарем, фаҳмидӣ? Агар не, ина хеле образ жизни бурдасем, ку як стол дар чой хӯрдасем, мисол. Пагаи хел нашавад, ки мақсад, ту яке кори ма пеш рафт, яке кори ту пеш рафт, давай, ту дидаӣ, ё ки ман дидам, ки дакаи Шараф мақсад ай ту да зудтар монтаж мекунад, хай, ту чи як камерачи ма да монтажчи дар кора, ту дидаӣ. И хеле поведение нест ай дар ҳаёт, ин ҳурматӣ ай, братан. Вақте ки гуфти, ёзи худ дар сари стол савол додӣ, ки яке ту ранги Тамаев ё биша, иси уси, чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунам? Спортзал ман фуромӯш намекунам. Коме ки занг мезанад, трубкашам мевардорам. Хати арӯс ҳам бошам, дар хати братан, дар любой стол ман мегирам, трубкара мебардорам. Мужик ҳамеша бояд брай. Мебардорам, ки яке гушная, ташная, ягон разборда ё хела хеле хеле мақсад қати ман дунёро мебинам. Ӯво ки дӯстӣ намекунанд, манам намекунам. Амиди, братан. Гап нест. Дар дарини батл бо пеш айвай ман интервю гирифтам, бояд боша, гуфтанд, аудитория ралик бисёра, айти камая. Мақсад, дар дарини аввал дидӣ, ки як бор гуфтиям, мақсад, одамои ма қафои ма омад, ки даст бардед, ай қафои ралик даст бардед, ай кадом бисёр буд? Биё, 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 дурӯғ намегем, хита медонӣ, ака, ман даромадам, даромадани лестница да чай рӯ халқ ҳама диди, ман ҳамуҷа уже бридаги. Ман камера иско тра нигоҳ кардам, дар куҷо боше, халқ дод зада сайтра. Ман даромадам, ахе салом кардан, ахе медонӣ, час пик буд, фаҳмиди, короче, ахе пробка буд, ахе тақ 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 салом кардан, братва, сози хуби, бародар, ахе салом карда даромадам, се нафар, ду нафар ака ба хафта буд, қатил биро, хай ҳамҷа сабаб шид, се нафар, се нафаре ки қатӣ ма даромадам, ма экипаж омадем. Даромадан ахи халқ ҳатти ки уже халқ дод зад. Ман фикр мекунам, 80 фоизаш аз тарафи ман буд. Ин айра аудитория меган. Аудитория дар пушти экран нестай, аудитория қатитай. Ӯ аудитория доранд, ман бародар дорам. Фарқ мекунад и. Ин ата мисол на, допустим, худат, на дар ҷои ралик, ё ки як касгар ралик худаш касе набоша. Аудитория дора ку. Ама бародар дорам ва ё аудиторияи хеле доранд, ама одамое ки мара дӯст медоранд, ман взаимно дӯст медорам. Ба худо, ҳамин чор устувор ман барои любой таш тақсим мекунам, братан. Бачаи хоксорӣ. Баъд ҳамуҷода акай Синат буромад, мақсад мнениша гуфта, хай уям яъне ки ақидаша гуфт, мнениша гуфт, да гапи ҳаму ту розӣ ҳастӣ ё не? Не, розиам, барое ки вай ақидаи худша, ака, барое ки чӣ ба не, хай вай ака баха пурсидиш, ин мардак дар ин чиз кор кардагиай, масалан, расход кардагиай, движение кардагиай, интерес кардагиай, ира мо ҳам бояд ба назар бигирем. Масалан, батли ай ҳама грандиозный ки мисол инами одамое ки ба гонорар, ба худо, ба фикри ака понаслышке, мо намедонем дар дурун чӣ маслиҳат, понаслышке, честно, ки то 60 000 сомон нагирифта. Медони, 60 000 сомон дар чанд, 60 000 мезанам, якта ҳичие барои як расход. Мнения дора, ақидаша правильно. Вай хай ма я чира мегум, ами даже сирам бишава, вақте мара меган бест акай баха, ма уҷа стил нишон додум, дига чӣ нишон додум, оромӣ, вай вай қати ма наистод, неуважение кард, иси усу кард, марам уже текстома партофтум, халқ қати гап. Да, параям дид, вақте раунди вай та дар ҷои истодагӣ би, ту ҳурмату уважение нормально буд. Барои шума кадра ура гирифтеса будум, да, ай дигари камер ай тра гирифтеса, вақте вай хондеса, ту ҷота саат па истодагӣ, а вақте ки ту мехонӣ, мақсад ту вай мақсад мерава си неуважение. Те мақсад гапш ки тестома ман мақсад мера мехонум, гуфтеса. Охи дар пушти шудам буду, чӣ хеле аз ёдай раст ки эй, ман нигоҳ ки чӣ хелеам, ман биромадам, даже текстомам нагуфтам, ҳама хеле ҷавоб ша додам. Агар ман текстомам мегуфтам, чӣ мешид? Вай усу рафтага, ман дар нафоридам ин чиз. Лекин бо иҷода мақсад ки аҳамият дода бошӣ, дар пресс-конференсия гуфта будам ки ҳами ятай фристайл баъди ду раунд тамом шуд, ятай фристайл мезанам, хел буд, баха ба фикрам гуфта буд ки ҳамира ма ай темара ай мардум мепурсам, бачаҳо буда, ай о мепурсам ки мақсад и дар чӣ фристайл, и дар чӣ. 100% ҷои зурави кардине. Тира чӣ ба тира ба фикрам акай баха гуфт, ҳами акай ки гуфт, баха, акай баха гуфт. Гуфт ки кучагӣ бихон. Темаи куча бихон. Именной, именной айралика Синат Шариф биромад, хай ӯ акай дама ягон бади мақсад биромад, темаира ман метон гуфта будам, темаира модар ака шаврӯз ҳамун ралик дар ҳамҷа буд, акай Синат кати будам, хай бениҳоят меҳмондорӣ, меҳмондорӣ. Ман фикр кардам, не, дар комментарий нависонед ки ҳамин акай Синат мақсад чӣ ба дар ӯ темара дод, дар ира дод, тамида чӣ гуфти, тами мақсад. Нигоҳ кун, ман аввал шубҳа бурдум, гӯш кун, бародар, ман дар Тоҷикистон як чизоеро дидагим ки ман барои чӣ мегум, дурӯға рост мекунам, роста дурӯғ. Ман як чи бахшиш пурсиданим аяма ки ман гуфтам дар пресс-конференсия, гуфтам тоҷико, гуфтам узр мепурсим, аями просто омади гап да омада, хеле образно омад, лекин ман и хел мнения, ақида доштам ки ҳамин мо круги ҳамин одамое ки реперан, блогеран, батлеран, фаҳмиди, родной, реперистанд, бисёриш реперистанд, репер камай, на ман реперам, бо реперистанд бисёриш, аксариятиш. Асад ин ҳамёра ман движениёшон намедонам, ҳамин ҳаққи ман масад ҳеҷ када намефура. Мегӯям, бихоҳӣ ки зиндагит пеш биравад, дурӯғгӯ як аз ҳамишат накун. Агар ман дурӯғгӯю дар кӯ шидаи нестам, ман дурӯғгӯ шидаи нестам ва дурӯғгӯи ман сундор шидаи нестам. Ман ҷом да истодам, пускай дерояд, шерояд, хай майли, титпитам бишем, но ман медонам ки шубҳа бурдум, ман мардагорӣ шубҳа бурдум ки чӣ ба хелӣ шид, не ки когда ман хати акай Синад як ба як гап задум, ӯ маро фаҳмондак, ба ман гуфтум гап нест, ман фаҳмидам. Пешаи то фаҳмидан то фаҳмидан, о, конечно, барое ки чӣ хел тема модарай, валлоҳи, шубҳа бурдум ки заготовкаи ӯ. Ҳа, бача фристайлер, уна дар саҳна диденеш, майли, хубай, камай, камбудӣ дорад, чизе надора, надора, зато стойка да буд. Ман масад 30-солаем, мужико, ман сармам шикастагӣ битақатӣ. Баъд Баъди батл уже ралик да сторис гуфт, ба фикрам дида. Ман буридум гу. Ман буридум гу. Мана нафуриди чиз. И чӣ хел вай мақсад бояд мо чӣ кунем, чӣ мегуфтам? Бояд батл буброя, халқ неняша буга. А и технический атака, биё ман чиз яқа бугу, мардума намефура. Биё нигоҳ кун. Технический атака, халқа уже атака мекунанд, ура аудиторияш калон, фаҳмиди, психически фаҳмидасти? Хеле ментально мардума фреб мекунанд, братан. Бисёр шидан дар корай. Ман барои ҳамои хе гап задистам, айс пас худам азайша дорум. Ман дар Тоҷикистон ин ҷавоб ҷар як гапҳо дорум, ба худои нами ку ҳайрон мешавӣ. Масалан, нигоҳ ку, ӯ шубҳа дар чи ай заготовка, ман одам ахшӯи нестам хондан шай пеши. Ҳо, ӯ метавонад фристайл зада, настроениаш соз мешава, мезанам фристайл, ҳеҷ гап надорам. Яке ман дар любое время мезанам, любой чиро обсуждать. Ман барои чӣ уже наменависам репома, нада шава наменависам. Ман реп дорум, хитайки дам хидромадагим, хондагим, просто так. Хондагим ҳаваи хит шидагим, хай пеши хидум. Барои ҳамун мара мехоҳам як чиша ба назар бигирам, ки ман автомати терминали репум, братан. Мара набояд биган тайёрӣ, мара набояд биган ки чо кардестӣ. Мара агар ҳами қувва кунанд, дар бари ман бошанд, ман ба худо чапа мекунам. Просто ман барам да надорум, дорум надёжный одамо, просто ай соҳа да нестанд, дар корҳои хичонанд. Ама иҷа то охира задестам, брат, ама омадам. Комментаро ман маша хондум, мешинам, иногда мехонум. Мақсад, ӯ интервю гирифтагим ку, чахчах кардем, бисёр бад таъриф мекунам, менависон, хай шнапс дар ҳақиқат бачаи хоксора, бачаи хай дастои неменависон да нисбати ҳамо комментарчиҳо чӣ гуфтанӣ? Ман гуфтанем, ки бародарое ки маро мефаҳмам, валлоҳи ман қатишонам немихе ҳамдардай ку. Ман любой положение зиндагиро дагим, любой одам да масалан метавонам ҳамра шидан. Ман ман психологум, ҳам ҷомеашиносам, камрам ба хидмат, ман медонам чӣ кор кардасам. Ман як чизи дигарро мегӯм: иё ментально атака мекунанд, буридим, ин неправильно. Ин ҳамиҷа уже мардум агар ҳақ бихеза, бигӯяд, ту худат бой додӣ, ту чӣ ба мо видеоро надидаем, надидаем шиносра чӣ гуфта, ту дар ҷа чӣ хеле поведение кардагӣ. Пешакӣ меган, халқ уже гап гап мерава. Ина имрӯз мара мисол меган, ки ту кай фалон кардӣ, фристайл хондӣ, ба хара настроениеша гирезондӣ. Бахай вакай баха чӣ ба бояд настроениеш бигиреза? Ман уже омаданам победай, ман унам даромаданам победай. Э шероина, фақат фикри худтона накунед як тараф, масалан, як чиз ай чор тараф нигоҳ кунед. Мегӯянд, ки якум этажа нигоҳ кунӣ, ҳавлии хута мебинӣ, ай даҳум этаж нигоҳ кунӣ, бисёр мебинӣ. Так что, бачаҳо, крыша броен. Чо мекунед дар ҳавли белкет мана гуфтанин ҳамун мишелени? Я охиро, не, охиро гап нест, давом дора. Як фристайл нашуд, чи темаи инами чойники тоҷикӣ? Гӯш ки, братан, чойники тоҷикӣ сар шуд репи тоҷикӣ. Тоҷикӣ чойникай. Оли батл мебирая, якум ай ҷокерай беникай, баъд аю мебироя айма ораликай, ба мебинем, ки отай репи тоҷикай. Гӯш ки, братан, ҳама вақт ҷамол, дар ҳаёт нахӯри шамол, тани сиҳат боша, саломатӣ, шнапсе ки э роҳатӣ, акай Шараф ай пушти камера ози ауди сеш қатӣ пеши братва мера. Аввал мара мебара, мемонад дар хона, ба худаш бирава хона, дам бигира дар меҳмонхона, бикна хисандӣ, ки то харида ауди қатӣ ма якҷоя шава. Ма бачаи зурум номушодӣ шиносӣ. Мақсад, табрик кард. Обод боше. Чӣ гуфтанем, охирон гап, ки мақсад, бачаҳако, ин ҳамҷада номура оператор мо мебурем, мақсад, ки хмонем, то есть нашод туи съёмка, клип, чие ки боша набоша, занг бизанед, иншоалло дар хизматем. Даҳам Питерем, хай гуфтумед ку, дигар шаҳр чекш туғри бигира, рафтан мегирем. Чӣ гуфтани, ака? Не, соз кардид. Масад бародар гарени аппаратураи зур дора, съёмкаи зур мекуна худаш, масад фантазия дора, ман дидам, кори зурай бо монтажник шуда, вообще гап нестай. Ака Шарафда нам чизое ки мебироя, ҳамиё мекунанд, стараться кардасан, кадрои зур меқапанд, фантазия хича надорам. Марама туяй, съёмкай, клипай, ҳаёҳуяй я ҳей биген, мея хизмат мекуна, забон якне. Лично ман қатид кор мекунам, медонӣ. Медонам, 100% гуфтам, гуфтам, дар канал хубид бисёр расидагия. Оли клип мекунем бо. Баъд ӯ дафъаш дар интервю гуфта будӣ, ки чи ҳамин мақсад операторон маша соз ништа, гуфти, куруктон зурай, гуфти, мақсад коверкунтон, гуфти, мақсад камтар митотар. Ҳаму метавонӣ, ки ҳаму коверкуна кия дар назар дошту? Я одама занг зад, гуфт, ки чима вай мара хеле гуфт. Вай одама, вай одама ман надидам, нагуфтам, вайам бояд туда занг назана, нагам. Вай мегӯянд, ки ана донистан айб нестай, надонистан айбай. Ма бояд мақсад ҳарфое ки грамотно менависем ку, дар Тоҷикистон межидаем, майли, мегузашт. Дар иҷа мисол уже кам тарак Питер дар урусои нами рӯз биромадем, худа диди урусо кадоми шинохтан, чи хели шид ба худо биромадем, дар байни толпа ду се урус истода, қариб салом кунан, намедонам задаримон будан, чи мақсад доштан. Ино ба ҳар ҳол мақсад. Дар ҳам батл ҳами қодам қафои ту мақсад болельщик буд ку, дар нисбати ҳамо ягон консерт пансерт дини дар чи хел дар Питер монданӣ? Ина ҳаст ку, ба наздикӣ накай синат хати рафтем, я одам хати гап задем, я ҷои мақсад, я заведение ра. Пага агар мисол мо уже съёмка ша кардем, пага агар ҳо буган, мумкин ба рӯзи 21-ма бимонем. Пага агар кор нашава, ма ҷош да қатъи акай баха гап мезанем, ҷои бари офисиш да я ҷоай просто аппаратура мебарем. Мақсад монданӣ аст, ози ҷо 50 на 50. Пага аниқ мешава, пага аниқ мешава. Барои видео мебуред? Видео кардагим дар канали, намедонам, ё акай Синар медонам, не ки агар дар канали шумо, агар ту да биспоремаш, қабул. Акай Синар да биги, серано ӯ мара мега, барои чи ки мехоҳам канали ма бихеза. Баъд ин ҳама барои чӣ ози хатиҷа гап задист? Ман мехоҳам ки корт пеш барам. Нест нашод, бачако, ай Тоҷикистон омадӣ, билета кӣ гирифтага? Охи, билета, конечно, акай баха. Ина, бачако, диди, ягон задержка, ягон? Не, ҳама 100%. Ями чӣ ма гирифтам, масад загран, загран хат гузашт. Номро авикаса барори кора мемонем, любое время 24 соат занг бизанед. Гуфта акай баха, ки 24 соат занг, як соат ба отдых мекунад, да мегира, 24 соат занг бизанед, дар хизматай. Хай, на кор рафта омадесиян, ягон камбути неста, ҳама садай. Хай, ака, охир гап чӣ гуфтанем? Хай, иншалло, ай қафои клип ли мешем, ава консерт ҳам мегзаронем. Любое время, ба фикр. Хорошо, ҳамин ҷай мо, бародаро, обод бошен, ҳазор раҳмат, худо вақто нагирифтем, короче, нам хеле гап. Бачаҳо, дастгирӣ кунед, ҳамин канал бихезад. Хай, бо мо видеои. О, поддержка ш кунен аудитория худмон. Пока что ма канал надорум, ҳами ака қати кор кардесам, корои тинҷ шавад, ай мо ҳам тинҷ мешавад, иншоалло. Бо мо чизои нав мекунем, обод боше.